салом дӯстон, дар сериали Мбаппе ва Реал финал наздик мешавад. Сагай гузариши бозингари фаронсавӣ ба анҷом бояд расад. Коргардон ва актёрони он дар симои Флорентино Перес дар нақши пиракии бой, Леонардо дар нақши нолишгар ва ҳамеша аз ҳама чиз норозӣ, ҳамчунин Мбаппе дар нақши ҷавоне ки новобаста ба тамоми монеаҳо аз пай амалӣ кардани мақсади хеш мебошад. Охирон бор бар рӯи экран баромада нақшофарӣ мекунанд. Мбаппе моҳи январ метавонад бо дастаи Реал гуфтушунид анҷом диҳад ва хабар нашуд ки дар ин бора тараддудам сар шудааст. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Футболи дастави ба истироҳат меравад, вале рақобатҳои мунтахабҳо намегузоранд ки мо бе футбол дилгир шавем. Бо 1x метавонед тамошои рақобатҳоро боз ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳама муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777. Ҳамаи маълумотҳо дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Хави бад аз таъин шудан бо вазифаи сармураббии дастаи Барселона ба ҷамъ овардани футболбозон оғоз кард. Аллакай бозингароне пайдо шуданд ки мутахассиси каталонӣ онҳоро дар даста дидан мехоҳад. Дар баробари баъзе аз футболбозони ҷавон хави ба собиқ бозикунони дастаи Каталония мароғ зоҳир намудааст. Яке аз чунин бозингарон собиқ нимҳимоятгари Барса Тиаго Алкантара ба ҳисоб меравад. Футболбози мазкур айни ҳол шарафи дастаи Ливерпулро ҳимоя мекунад. Қабл аз ин ӯ тӯли солҳо дар Бавария ҳунарнамоӣ мекард. Солҳои беҳтарини он маҳз ба замони дар Мюнхен буданаш рост омаданд. ӯ дар Бавария бозии сатҳи олитарини худро нишон дод. Бартарии асосии ӯ дар он буд ки дар прессинг худро чун моҳӣ дар об эҳсос мекард. Соли 2020 дар мавсими пур аз пирӯзиҳои Бавария дар мусобиқаҳои дохилӣ ва Лигаи Чемпионҳо яке аз фигураи асосии даста маҳз Алкантара буд. Пас аз мавсими таърихӣ Алкантара маҳз ба Ливерпул гузаштан мехост. ӯ ба мақсадаш расид, аммо бозингари ҳайати асосӣ нашуд. Ба Ливерпул ӯ барои кушодани гиреҳи автобусҳо омад, вале тавре маълум шуд, аз ӯ дида ҳатто Хендерсон аз уҳдаи кор беҳтар баромад. Хулоси гап, Тиаго он бозингаре нашуд ки клуб мехост. Аз ин рӯ рафтанаш ба Каталония эҳтимоли бузург дорад. Карл Хайнц Руминиге то наздикиҳо ба ҳайси директори генералии дастаи Бавария кору фаъолият мекард. ӯ атрофи ҷоизаи тӯби тилло андешаҳои худро баён намуд. Ба фикри ман имсол тӯби тиллоро бояд Левандовски гирад. Тавре медонем мунтахаби Полша аз ҷиҳати доштани футболбозони бомаҳорат танқисӣ дорад. Аз ин рӯ тими миллии ин кишвар наметавонад дар мусобиқаҳои бузург ба дастовардҳои беназир ноил шавад. Вале голҳое ки соли 2021 Левандовски ба ҳадаф расон, надоштани ҷоизаҳоро бо тими миллӣ ҷуброн мекунад, гуфт Руминиге. тавре маълум аст рӯзи 29 ноябр маросими ҷоизасупорӣ доир мегардад. Дар шаҳри Париж ду тӯб дода мешаванд. Бешубҳа тӯби тиллои соли гузаштаро ҳамлагари полшагӣ мегирад. бисёриҳо интизоранд ки барои соли 2021 арзандатарин футболбоз маҳз Левандовски мебошад. Бояд фаромӯш накард ки овоздиҳӣ аллакай ба анҷом расид. Қаблан хабар дода шуд ки Месси аллакай ҷоизаро барои соли 2021 гирифтааст. рӯзи 29 ноябр як расмият асту халос. Вале новобаста ба ин баъзеҳо бовар доранд ки Левандовски имконияти гирифтани ду ҷоизаро дорад. Нимҳимоятгари дастаи Челси футболбози марокашӣ Ҳаким Зиеш метавонад аз сафи лондониҳо биравад. Футболбози 28-сола дар Челси вақти зиёди бозӣ надорад ва барои дарёфти вақти бештар метавонад корномаашро дар дастаи Боруссия Дортмунд идома диҳад. Дар мавсими ҷори Премер-лигаи Англия Ҳаким Зиеш танҳо дар 4 бозӣ ба майдон ворид шудааст. Ин ҳам дар ҳолест ки Ҳаким танҳо 2 бозиро дар ҳайати асосӣ гузаронидааст. Аслан ӯро барои шакли ҷойгиршавии 4-2-3-1 овардан. Лемпард ӯро аз канор истифода мекард. Тухел ки бо схемаи 3-4-3 бештар бозӣ мекунад, барои бозингари марокашӣ мавқеъ пайдо намекунад. Боруссия Дортмунд омодааст ки хафбеки Челсиро ба пуррагӣ бихарад ва корро бо ӯ идома бидиҳад. Дастаи кишвари Олмон бо кор кардан аз ҷиҳати равонӣ маълум аст. Бозингарон дар ин даста паҳлӯҳои навро дар маҳорату малакаи худ пайдо мекунанд. Кори Зиеш дар Лондон барор нагирифт. Аз ин рӯ нимҳимоятгари марокашӣ метавонад дар андешаи дастои нав барои идомаи карьераш бошад. худи футболбозам пай мебарад ки Тухел ба ӯ таваҷҷӯҳи кам дорад. Шумораи нимҳимоятгарон дар дастаи шаҳри Лондон беаминам хело зиёданд. гуфта мешавад ки дар авзанаи зимистонаи хариду фурӯши футболбозон Реал Мадрид боз як пешниҳоди дигар барои харидани Мбаппе хоҳад кард. аз ин хабар чунон менамояд ки Перес омодааст то ба ПСЖ миқдори муайяни маблағро пардохт кунад. дар акси ҳол Мбаппе тобистони соли 2022 бепул метавонад ба сафи мадридиҳо гузарад. вале дар ин кор
бор метавонанд ҳолатҳои пасипардагӣ ва бозиҳои Перес бошанд. Гап сари он аст ки Флорентина аллакай медонад ки Мбаппе дер ё зуд ба Мадрид меояд, аммо бо пешниҳодҳои 200 миллиона сари ҳамаро дар Париж гаранг карда чунон вонамуд мекунад ки ПСЖ ва Мбаппе ҳуқуқи интихоб карданро доранд. Ҳама ин пешниҳодҳо ҷузъе аз нақшаҳои пинҳонии Перес мебошад. Ӯ хуб дарк мекунад ки мақсади асосии ПСЖ ба даст овардани Лигаи Чемпионост. Аз сегонаи Месси, Неймар, Мбаппе айни ҳол аз ҳама натиҷаҳои хуб маҳз ҳамлагари фаронсавӣ дорад. Президенти Реал Мадрид хуб медонад ки дар чунин ҳолат шайхони араб иҷоза дода наметавонанд то Мбаппе биравад. Онҳо байни имконияти гирифтани Лигаи Чемпионҳо ва бепул аз даст додани Мбаппе варианти дуввумро интихоб мекунанд. Борои ҳаминам Перес ҷиҳати фиреби ҳамагун як пешниҳоди дигари чанд миллиона хоҳад кард. Дар Париж албатта ба он розӣ намешаванд ва тобистон бозингари фаронсавӣ бепул ба Мадрид меояд. Ва аммо дар Париж аз як ҷиҳат агар бо истифодаи ақлу заковат андеша кунанд, метавонанд барои Мбаппе ҳадди ақал ягон маблағро ба даст оранд. Албатта наметавон гуфт ки Реал дубора беш аз 200 миллион барои харидани бозингари фаронсавӣ пешниҳод мекунад, аммо ними ин маблағро дастаи шаҳона ба худ иҷоза дода метавонад. 220 миллионе ки тобистон Перес ҷамъ карда буд дар таги болиш то ҳол пинҳон аст. Агар парижиҳо розӣ шаванд, як қисми ин маблағро Реал метавонад барои харидори Мбаппе сарф кунад. Хулоси гап, бепул ё ба пул, зимистон ва ё тобистон Мбаппе футболбози Реал Мадрид мешавад. Ба ҳамин таом дӯстон, бовар дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.